штагием да хона дилам пари алама чизе ки навишта си сарнавишти қалама фикр кардам дар бора навистам якчанд мисра гапои ино тамоме ки мешаванд қисса худо худаш медона азоби ҳар одама худо битаҷазота табарин одама марата нафаҳмиди мара дигару мефаҳмам ай худо чи дадаи дунё фақат ба шиқо бераман тадастам фата пара суратҳои табиира ай назар мегзаронам чихе суратҳо мегира ман нафаҳмидам болои хирсанди метазиқира кош кур мешидам ман намедидам тара дабари ӯ пацан бидаги иқа пас шидагита чи намераситада чи намераситада ишқа ҳаром кади кори кадагита штагиам да хона занг задеса телефонам алиё созда ки ҷои мега ҷонам метони мара дида чи ба негуфтам метонам хелқат бехабарам гапа коша намедонам хабари бади тира намешава қапида худо худаш медона ӯи идили норанҷида ҳами дарди мара мефаҳма ручкао варақам вақте ки мефаҳми сахтат мерасам мислаи хатам хулоса вохӯрдем дихта мехост мара акчонам кана багитани ҳаромта ки мара ҳаром накана задамаша тело хиткасле воқеара нафаҳмидам да сари қарм ки мара мебина чи гапай дихта саволу мета кашида дармо шапидам ина маҳ суратота ирякада та месӯзи ана бад мефаҳми ҳаёта